ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 19 декабри соли 2021 1000 рубл 152 сомониву 70 дирам, $100 1129 сомониву 85 дирам. дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 80 000 сомонӣ сар мешаванд. духонага бо нархи ҳамагӣ 130 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе ҳаст. барои ҳамин ҳатман набура то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштак бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар кораед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, духонагам бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. дар наздикии идораи ЗАГС ҷойгир аст. маълумоти бештар бо занги телефони имо ҳаст. харидори аниқ бошад, нависад. нархаш 190 000 сомонӣ. ва дӯстони азиз, дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наврҳои нави мо бохабар бошед. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ. 4 сотиқ замин мебошад. аз ваданасос то замина 8 километр. маршрути 34 мерава. аз ваданасос то 800 метр мондани замина. обу свет ҳаст. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш 100% бе ташвиш. масъалаи ҳуҷҷатоба, лекин срочна пул лозим, проблема дорум, агар не намефурӯхтум, замини хубе, мегӯяд соҳибуш. нархаш 80 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе назди Садбард. аз ҳамин бино боз хоҳиш карданд мардум, марҳамат. як хонагам бо масоҳати 58 метри квадратӣ шумояро метавонед ба азур ба ду хонага табдил тиҳед. дар 15 шонаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад, коробка ва худи дом аз 16 ошона иборат аст. назди маркази савдои Садбарг, Вайкики, мактабҳо, детсадо, спортивни площадка, кафе, ресторан, бонкҳо ҳамаш дар наздикии ҳамин дом мебошад. застрои яъне ширкати сохтмонии Сарманзил ҳамин домро сохтагӣ, ки раисаш ҳоҷи Маҳмуд мебошанд. бениҳоят ширкати сохтмонии хуб мебошад дӯстони азиз. нархаш 310 000 сомонӣ. домам қариб ки буд шудагиай. марҳамат дӯстони азиз. ва аз ҳамин территория боз як хонаи дигар дорем, ки ҷойгир аст аллакай дар 6-ум ошона, лекин дигар дом мебошад. агар маъқул бошад, марҳамат нишон медиҳед дар навори оянда. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, пештара Ленский район, дар 5-ум микрорайон ҷойгир аст. нархи хона 125 000 сомонӣ бо савдаам мешавад. 3 сотиқ замин, 3 дар хона, ванна, кухнӣ дар дарунаш. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, имо WhatsApp доранд. ва тамошобинони азиз, боз як хонаи дигар дорад ҳамин соҳибаш, ишам дар ноҳияи Рудакӣ ҷойгир аст. маҳаллаи Хасанободда. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, гирдаш маҳкам, обанбор дорад, ванна дар дарунаш. нархи иш бошад 130 000 сомонӣ. иваз ба автомобил ҳам мешавад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, Ленский норафта, ай 46 микрорайон, то хонараш 6 километр мебошад, ай роҳи калон 600 метр. пеш дача буд, ҳозир хонаи истиқоматӣ. документош дачник Садовников дорад, через нотариус оформид мешавад. 2 этажа, 7 сотиқ замин, 6 дар хона, 3 подвал дорад. ҳоҷатхона, душ дар ҳавлӣ, об свет доимӣ ҳаст. срочна бо савдо мешавад. одами конкретни занг занад, беҳуда занг назанед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. нархи хона 360 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. ҳамун хона 130 000 сомона аз шаҳри Душанбе. тамошобинони азиз, марҳамат. ду хонагам бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар
цокольни этажи бинои новостройка. Цокольни этаж, дӯстони азиз, полуподвал мешавад, яъне таги якумошонаи бинои новостройка хеле майдача трезача дорад. хона падъабои тайёраи дароз часпондагии аллакай ҷойгир аст дар колхози Россия пеши прокати Москвич. доми тайёрай пешаш дар мактаб ҳаст, канализатсия дорад падъабои тайёрай. нархи хона 130 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. метавонем баъзур вайнатотона пешниҳод кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак, деҳаи Ҷалҷал. лаби дарё, 6 сотиқ замин, 3 этажа мебошад, 6 дар хона. ҳамаш тайёр падъабой. сауна, ҳоҷатхона, газхона, склад дорад, об свет дорад, документош 100%. нархаш 470 000 сомонӣ. алишам мешавад ба мошин ё хона дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби рӯдаруи экранай WhatsApp доранд. харидори аниқ занг занад, боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Курхонтепа, 3.5 сотиқ замин, 7 дар хона, 3 та ҳаммом дорад, кухни, 2 подвали калон, об, канализатсия, свет, ҳамаш қоидавӣ. пеши бозори Ҳоҷи Шариф дар ҷойгир аст. мактаб, масҷид дар наздикишай маҳаллаи Ваҳдат 2. нархаш 650 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби рӯдаруи экранай рақамҳои 8585 WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ду хонагам бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар 11-ум шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар маркази шаҳрбари доми Ёвар. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар бозори Кушонён. 3 дар хона дорад, 1 этажа ҳавлӣ мебошад. масоҳати хонаҳоша соҳибаш 50 метри квадрати навистагӣ. ба фикрам иш квадрат айби ғарзи ҳоҷатхонаву ҳамому кухни ҳисоб шудагиай. ва мутаассифона масоҳати заминшам нагуфтагиан, яъне чанд сотиқ заминай. нархи хона 300 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. дӯстони азиз, боз аз ҳамин территорияи бозори Кушонён, яъне рӯ ба рӯи бозори Кушонён якта ҳавлӣ сёёфта кардем. ба наздикӣ насиб бошад, ҳамин 1-2 рӯз пас навораш мебурад. ҳатман тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 10 сотиқ замин, 2 дар хона, ҳоҷатхона дорад. фундаменти хонаи бараш 5 ба 3 рехтагиай, қати кухниш. ҳозир зиндагӣ кардастан квартиранто. нархаш 110 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби рӯдаруи экранай рақамҳои 3936 WhatsApp доранд. пушти Сеҳайкала, кӯчаи Мирзо Турсунзода, шаҳри Кӯлоб. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хумсангир, деҳаи Телман, маҳаллаи Каврак. нархаш бо маслиҳат мебошад. хона ҳам дорад, нотайёрай. рақамҳои соҳиби рӯдаруи экранай WhatsApp доранд. рақамҳои WhatsApp мебошанд. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин, 4 дар хона, об свет дорад, ҳавзи 20 тонагаи обам дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонагам бо масоҳати 64 метри квадратӣ. масоҳаташ бениҳоят хубай, шумора ба ҳазор метавонем ба 2 хонага табдил кунем, ҳатто 3 хонагам карда метавонем, лекин хай пешакӣ огоҳ мекунем, хонаотон майдача мешаванд. дар сеюм ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. хона бе ремонт мебошад, коробка, дом қариб ки тайёраи айни ҳол фасад ва трезаша задастианд. бартер намешавад, фақат наличка. нархаш 238 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар Лучоп. аз ҳамин масҷиди нав ва хобгоҳи донишгоҳи миллӣ ягон тақрибан 700 ёки 1 километр болотар мебошад. 700 метр, 1000 метр болотар.
ва ин жилои комплекса ширкати сохтмонии Себистон 2018 бардоштааст, ки баробари ҳамин домҳо боз дар маркази шаҳр Рудаки отел бардоштаистанд, як доми замонавӣ, боз рӯ парои донишгоҳи Славяни як доми дигар бардоштаистанд ва дар маркази шаҳри Ҳисор боз як доми дигар бардоштаистанд. Хулас дар чанд ҷо якбора чанд проекта бардоштаистанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар ҳафтумо шонаи бинои новостройка. Хона беремонт мебошад, коробка ва қарор аст дар 18-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. Дом сари роҳай назди поликлиникаи 5 техпаспорт дорад. нархаш 220 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд якхонагара ба духонага переделка кардагианд. Барои ҳамин масоҳаташ ин қадар кам барои духонага ҳамаги 37 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона ремонт дорад ва қарор аст дар 12-ум микрорайон доми 17. нархаш 200 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кору шумода. худо нигаҳбонтон боша.